ассалому алайкум дӯстони азиз, апаҷоно, хоҳарҷоно ва модарони меҳрубон. Имрӯза влогро оғоз мекунем аз ҳамаи ҳамин пухтупаз. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ман ҳамаи анамин таҷҳизотҳои хонагиро беҳад сахт нағз мебинам. Анам хелин стикер, ҳамаи ҳар гуна ашёҳое ки барои хона, ошхона истифода мебарам беҳад сахт нағз мебинам. дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. имрӯза влогро бо ҳамин тайёр кардани субҳона оғоз мекунам. дӯстон, як субҳона тайёр кардани ҳастам. ман чанд рӯз боза дар хонаи хуштоманам будам ва баъдан пеш аз вай дар хонаи модарам будам. баъд дар хонаи хуштоманам истодам чанд рӯз ва имрӯз мо бо ҳамроҳии шавҳарам худамон ба хонаи худамон омадем. хостам ки якҷоя як субҳонаи болаззат ҳамроҳи шавҳарам хӯрем. мо бештари вақт дӯстони азиз ҳар гуна дар хона ҳар гуна пухтупазҳо тайёр мекунему боз аз берун ҳам бисёр вақт истеъмол мекунем. барои ҳамин хостам ки ягон намуд болаззат завтрак субҳона барои худамон омода кунам. ба шумо тамошои хуб. дӯстони азиз, мехоҳам ки дар влоги оянда тоқиҳои арӯсии худамро нишон диҳам. ҳамаи ҳамон украшенияҳое ки ман барои сарам, анамин куртаҳои тоҷикие ки ман дар вақти арӯсиям омода карда будам, мехоҳам ба шумо нишон диҳам. дӯстони азиз, беҳад бисёр заказ кардагӣ ҳастам, лекин дар влогам ягон бор нишон надодам. насиб бошад дар влоги оянда дӯстони азиз тоқиҳои худамро нишон медиҳам. ҳозир инҷо ба ман мемонам сураташаю, лекин видеоша бошад дар навори оянда насиб нишон медиҳам. инҷа бошад дӯстони азиз вафлни шоколад с вафли шоколаде тайёр карда истодам. ҳамин рецепт беҳад ба ман сахт маъқул шуд. дӯстон, беҳад мулоим мешавад ва бамазза аст. ман бештар шоколади нестле кати вай кардам. болош ба ороиш додам шоколади нестле, лекин имрӯз нестле надоштам ва тофифи об кардам. беҳад нағз об шуд дӯстон ва боз вай дарунаш ба ариқ доштааст. тамоман ваяш таъмаш беҳад болаззат шуд, ба ман маъқул шуд. ҳамин рецепт кати омода кунедон дӯстони азиз, беҳад нағз аст. барои арӯсакон, духтарони ёш ки нав ба шавҳар баромадагӣ ҳастанд, саҳар кати вақте ки барвақт мехезанд, корубори хона, корҳо бисёр бошад, метавонанд ҳамин субҳонаи осонакро тайёр кунанд. 1 соат вақт мерад, тамом. боз метавонанд дигар корошона кардан гиранд. ҳамихе дӯстон, боз тамошо кунед дӯстони азиз, бо гап мезанем. дӯстони азиз, раҳмат ки маро дастгирӣ мекунед. якчанд комментариҳоро хонда беҳад шод мешавам. раҳмати калон барои ҳар яки шумо дӯстони азиз. инҷо якчанд комментариҳое ки ман гирифтам ба ман хело сахт маъқул шуд. ман ҳам ҳамаи шуморо, обуначиҳои ман, шумо ҳамаи шуморо дӯст медорам. раҳмати калон. ҳамин хел гапҳои суханҳои хуб аз ростӣ ҳам дили ҳар як инсонро шод мекунад. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад. апаҷоно, хоҳарҷонои ман, модарон, аз ҳамаи шумо худо розӣ бошад.
анаҳози хамири мо омода шуд. Дӯстони азиз, вафлни цайпешакӣ гарм мекунем ва баъдан ҳамаашро тез пухта мегирем. дӯстони азиз, мехоҳам бо навигариҳои зиёд шуморо хабардор кунам. дар наздикӣ боз дар влогҳоям навигариҳои зиёд мешавад, насиб худо хоҳад. Ва баъдан дӯстони азиз, бо шавҳарам мехоҳем ки ба дигар давлат сафар кунем. ҳозир мо ҳаминро ба нақша гирифта истодаем. дӯстони азиз, насиб бошад, худо дар насибамон мондагӣ бошад, боз ҳамроҳии шавҳарам ба дигар давлат сафар мекунем. мо худамон зуд ба дигар давлатҳо сафар карда меистем аз ҷониби кор. аз ҳамин сабаб ҳам дӯстони азиз, вақте ки зан оила барпо мекунад, ҳамроҳии шавҳараш ба сафар мебарояд, ин худаш як чизи навигарӣ аст, як чизи хурсандӣ аст, ки ҳар як зан орзу мекунад. ва ман мехоҳам ки ҳар як духтарон, ҳар як гуларӯсако, анамхалин ҳамчун мо зиндагии хуб барои ҳар як зан насиб кунад. Барои он ки хушбахтӣ барои зан ин як чизи бузург аст. хушбахт будан ин худаш кофист барои зан. Барои зан ин хушбахт будан ин як чизи қимат аст. мисол ҳеҷ чиз дар кор набошадам, як гапи ширин, сухани ширин барои зан ин худаш кофист, ман фикр мекунам. дӯстони азиз, барои он ки худаш зан беҳад маҳин, нозук мешавад, дили нозук дорад, ки вай ниёз ба суханҳои хуб аз ҷониби шавҳар дорад. ва ман умедворам ки ҳар як оила нисбати зану шавҳар, шавҳар ба зан ё ки зан ба шавҳар муносибатҳои хуб дошта бошанд. оила чунки як чизи муқаддас аст. ва хостам ки ана ҳамин навигариро баҳри шумо гап занам. дӯстони азиз, шумо фикр кунед ки мо ба кадом давлат сафар кардани ҳастем. яъне шумо угадат кунед, кани мо ба кадом давлат рафтани ҳастем. дӯстони азиз, дӯстони азиз, як хоҳарак дар комментария навиштааст ки апаҷон, шумо чанд забони хориҷиро медонед? ман 4 забони хориҷиро медонам хоҳарҷон. забони русӣ, тоҷикиро ҳисоб намекунем, забони русӣ, англисӣ, узбекӣ ва туркӣ. ҳамин 4 забонро хушрӯ медонам. аммо дар корам бештар бо забони англисӣ гап мезанем. барои ҳамин ҳам донистани забони англисиам дар дараҷаи аъло аст. забони русӣ низ. забони узбекиро ҳам хело хуб медонам, аммо туркиро бошад дар дараҷаи миёна. ҳамин 4 забони хориҷиро медонам. дӯстони азиз, як хоҳарак навиштагӣ буданд, ки савол додагӣ буданд. ҳаминро хостам ки дар навори влогам ҷавоб диҳам, яъне посух диҳам. дӯстони азиз, ин буд як субҳона завтрак барои худам ва шавҳарам. раҳмати калон ба дастгирии ҳамаи шумо. влоги оянда насиб худо хоҳад тоқиҳои худамро, ҳамон зару зеварҳои арӯсии худамро ба шумо нишон медиҳам. раҳмати калон барои дастгириятон бо якбор. бо наворҳои ман бимонед. хайр.